Ин мошинои моан. Бас ша иша дай ҷамун, иша дай ҷамун. Ина мошинои мо граница бародаро. Дар мошино мерем иншоалло. Мошинои люкс рост шукарастем съёмка кунем. Не дигариш. Тушти, тушти. Бас. Ишай бартаму. Не ис. Дароша ҳуй моне. О дароша ҳуй. О барта исто, давна бари рости ҷабра. Э нашид, нашид. Пеш биё ақибу ҷабра. Не, не мошина мо дӯстони азиз. Не, не, соза, ҷо соза. Ҳамаи унам барш будура тамом. Ҳайка, ҳайка. Дӯстони азиз, ҳамчунин шакл мошинаи мо бибинед ки ҳам деҳқонӣ съёмка кардааст, ҳам деҳқонӣ. Худам дар пешам бо нагир дар пешам. Ина, ина мошино, дӯстони азиз. Ина люкс, комфорт, шароитошу тенҷ. Ина бародари меҳрубон ҳама тарафа бибинед ки мошино тенҷа. Ина дигариш. Ина дигариш. Салом алейкум. Бо нигоҳ накардам. Мошин тенҷ не, мошина шофёриш тенҷа. Шофёриш тенҷа. Ина нигоҳ кунед. Ҳамин мошинам соз боша, шофёр тенҷ набоша, азоб мекашӣ. Ина ин мошиниш Мерседес Бенз. Ин Мерседес чия? Номаш чия? Яна бо хов, ина бо ин ховакӣ буд яна ҳамаш ку? Хов мерафта. Тенҷ бада. Пулот аландар ина хеле мошин қати мегардад. Пулот аландар. Дар кино ҳомиён наку. Хоб дӯстони азиз, ҳозир съёмка мекунем, тамошо кунем иншаалло. Ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. Бародарони меҳрубон, хоҳиш мекунам ба диққат тамошо кунед. Чист ҳамин видео барои границаи Москва Қазоқистон. Фақат Москва Қазоқистон, метро Волгоградский проспект, ширкати бобои ҳоҷиён ки ҳама вақт дар хизмати шумо ҳастед дӯстони меҳрубон. Мо ҳама вақт мутаассифона ҳамаи мошин ва қатор монда наметавонем қапида. Ҳозир се чаба қап кардем, дар съёмкаш кардем ба хотире ки мераванд хеле ҷоалиш мекунанд. Ҳар рӯза соати 12 то 1 ай метрои Волгоградский проспект раҳтӣ мекунад ширкати ҳоҷиён, рақамо 000500. Хулоса аз ин ки ина якум мошин, дуюм мошин, сеюм мошин, ина якум водитель, дуюм водитель. Аслан гуфти озам акам чӣ гуфт? Гуфти гап дар мошин нест, гап дар водителя. Яъне ки водителҳо беҳтаринанд. Ҳаракат кунем, ин дафъа дар бар ба қабш кунем. Ака бачаҳо баъзеш намефорашу съёмка, ҳеҷ гап надоранд. Хуб дӯстони меҳрубон, границаи мо ҳар рӯза, яъне ки мошини мо ҳар рӯза мераванд. Нархи наво 8000, хизматрасонӣ ба сатҳи аъло иншааллоҳ. Фақат хоҳиш мекунем, яде савол метем ҳоҷи бобора, шафиёра пешта биёр. Ки гуфтам акаҷон салом алайкум. Ин аки ҳама вақт мо салом кардем, бо экран салом кунем. Акаҷон, ҳамин саволои шумо ҳаминҷа саволот беҳад бисёр мешаванд. Рости занг мезанам, ман ҳама вақт ҳоҷия занг мезанам. Аз ҳаминҷа шумо мебаред, унҷа хов мекунед. Чанд километр мондагӣ ба унҷа хов мекунед? Дута граница. Якташ 130 километра, якташ 300 километр. Хоб. Вай Самара сад мекунад. Аммо бачаҳое ки шумо авҷа клиентотон метиҳед то рафтан омадани шумо, раки медонам ки 2 сутка бояд одам хов кунад серавно. То омадани шуморо шумо дар гостиница хов мекунед. Вай чӣ хел мошин мераванд меояд? Мошин лаб буса, агар Самара ро бо флекс кари. Агар Самара брава кари, агар ки уҷаш буре лар буса. Сабаби иҷа уҷа рафтанаш чия? Ахы Самара просто гаи бисёр камтар меравад. Самара мера гаи бисёр, дура я? Дура. Бо 150 та лишний. Лишний. Барам аз ин ки мере. Аз ин ки мере, ё? Мебинем, занг мезанем, кадомишта одам кама, ҳамҷашда мере. Мо ҳам фанд фред не ҳам. Баъд амо вақте ки мебаранд то аюса мегарданд, меянд какой-то бо плата млата 8000, ай сари 8000 ягон чи шумо не, не, мо худмон мекунем. Фақат уҷада ҳамин Қазоқистон барои печат, барои ҳамон очрат пул мефиристанд. 400 сом, 500 сом. Яъне 400 300 сом ай клиентҳо ҷамъ мекунӣ то бихаре очрата бигзарӣ. Ӯ ба ӯ ба хоҳиши худшон. Агар на биган ёнбош минем, ёнбош минем. На, местан. Хуб медонӣ қазоқҳоро чӣ хел нагирям пул мегиранд. Так мо дар Қазоқистон будем иншааллоҳ. Ман як рӯз ваъдаи мусулмонӣ иншааллоҳ мардака метем ки қатъи ями акама ё қатъи акама қатъияташ иншааллоҳ худам мерам съёмка кара. Ина рафтем дар фалон ҷо, рафтем фалон ҷо, ҳамаро нишон метем то ҳамин ширката ба қувватиша иншааллоҳ ва хизматрасонии аълоша нишон бидем. Мошино бомба, он аз ҳозир ман баъди съёмка мемонам тамошо кунем. кардам, мисол мегӯем, чӣ хел ҷобаҷо кардем, мондем. Худованд раҳмат кунад гузаштагони Ҳоҷи Бобора, бародарое ки боварӣ мекунед, хоҳиш мекунам, кадме ки шароити рафтан дорӣ, вақте мере аз ӯ омада гап хабари зиёдӣ накунӣ. Баъзе одам сум дора, баъзе одам надора, ҳар гап хабари зиёдӣ дар кор нест. Аки Ҳоҷи Бобо ба пеш, Худованд нигаҳдор, ҳар рӯза дар хизмати шумоем. Акай Бобоҷон, бо як хело мега дар конса худат мебарӣ, ина бошам намерам, инам хеле як не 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 ҳаста бо инам акай морам дар конса мера. Клиент буга ман мерам, ҳама одамо дар конса одам дар конса мерава. Хоб ба чикор мешавад? 130 кило. Хам ё кафе да бо ҳам 2.15 як як соат ду соат хоб мерам, 15 мешавад. Не ба хело мо да бовар мекунад, то уҷара далшида бовар намекунем. Мега як одам бақабем бовар кунем. Инам одам бурда дар конса гузаронда. Як мақсад якамия ки ина якам мераванд, мисол мегем, дар уҷа хоб мекунанд. Яъне ки то як сад чанд километр мудаги дар дигар одамо метиҳанд, одамо хичонанд. Мебаранд то омадани ёро ё хобшона мегиранд. Аммо ина якам худаш дар конса мебарад, дар конса меёрад. Аммо аюс омадагӣ дар кадом кафеҳо як соат ду соат хоб мекунад. Ҳам гуфт якам 15 мешавад. Аммо шумо фаромӯш накунед, 1.5 соат, 1.5 сутка, 2 сутка ин шӯхӣ надорад. Бояд одам чикор кунад? Хоб кунад. Аюс бо одами ин фарзандои мардума мебарад меёрад. Аммо худи ин чизро ба назар бигиред. Худованд ҳифзтон кунад. Раҳмат барои ҳамаи дастгиритон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, ҳамчунин мошинои хуб дорем, алҳамдулиллаҳ. Съёмка кардем, иншоаллоҳ худтон диде. Майда майда мераванд, одаморо мегиранд, сафар мекунанд иншоаллоҳ. Ҳайда ҳайда. Ина дӯстони азиз, тамом. Ина иш якумаш Мерседес, ин ду тайга хондаҳое ки навбурмади люкс. Бомба. Честно говоря, бомба. Шароитошо тенҷа. Ина дӯстони азиз, ҳама салон фалонша нишон додам. Комфорт. Ина. Ина уҷа сумкаҳои хоҳарон мондагиам бояд бираванд. Занҳо модарҳоро мебаранд дар ҳолате ки 3-4 занак дар як рад мешинанд. Фаҳмидед бародар, ба он хотир хоҳиш мекунам видеоро дастгирӣ кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ина бародаро пур кардаистен, иншоалло мераванд як мошин, ду мошин, не се мошин, не чор мошин. Бибинед ки ҳамаи живои ҳамаша съёмка кардаистам. Ина ҳа. Ина бародаро, мошинои мо ҳар рӯза ҳамин Волгоградский проспект пур мекунанд, мераванд. Ина ина иҷо бо тахсари рост карда. Кадме дар ахир хоб мекунӣ ҷо шави. Сабой пусть это ещё заберёт. Одеяло. Ина бародарои азиз. Ина бародарои азиз. Ширкати ҳоҷиёни мо. Бо чӣ ту нишон медиҳем охир? Ина ҳа. Ина ширкати ҳоҷиёни мо майда майда иншоалло пуркарайсай раҳкӣ мекунанд. Ина бо чӣ ту нишон медиҳем? Ҳамаша ҳар рӯза. Ина. Мошиниш пур кард, мошини бур пур кард. Ина ина иш шапу шапа би. Барои пеш ҷанга. Иш ки ман мерам да пеш ва иш ки ман мерам да пеш. Бо мега сарм дар мекунад, акаҷо мумкина мега ман дар пеш бишинам. Нос мекашам мега. Аллоҳу акбар. Роҳи сафед. Ина я мошинаш ҳай кард, рафт. Роҳи сафед. Дигар мошинаш ҳай мекунад. Роҳи сафед. Худо нигаҳдор. Хайр, рафти съёмка ку, бачаҳо чӣ хелан шароит. Тамом, ина ҳамаи одамо қа съёмка мекунад. Иншоаллоҳ. Роҳи сафед, Худо нигаҳдор. Чикор лага бизанед. Худо нигаҳдор. Роҳи сафед баиш бирав. Сафед рафт. Ана дона дигараш мон дӯстон. Ҳамаро деҳқони съёмка дорам, сағрадоро бо ҳам мегӯяд ки шумо дурӯға итара ина бибинед.